салом алейкум дӯсто, ҳама каса хуб ҳастен? Ина иншоалло имрӯз ай шпинат ба забони тоҷикӣ исмаллоч ай ҳамун салати корейский тайёр карда мебинем. Як бор меҷӯшонем яъне хеле шпинатура ва оби хунук да мегирем. Ай оби гарм гирифтем, ба оби хунук задем, бо қисми дуюм шадохтем. қисми нимаш монда буд ва юра дохтем. Бисёр намемонем, намеистад бисёр дар дурни об, барои ин ки витаминош мерава. И барои микробоша куштан вай карданай. Я ду бор тову дода сразу мегирен аё. На тайёр шуд шпинату. Када мегирем. Баъд аз он дар оби хунук ира шушта мегирем. беҳад маззаи ширин дорад. рӯзи баҳор, дар фасли баҳор шпинату бисёранд дар бозоро. метавонем дастрас карда ҳамчун салат карда хӯрда бинем. ҳама ингредиентҳо дар Тоҷикистон ҳастай. бемалол ёфта метавонем вазият гардад. баъд аз ин хел шушта гирифтан ира ҷафида мегирем то ин ки овош бирава. ҷафида дар дигар лист. дар 2 минут мешудани хӯрокай салатай организмда фоида дорад, диетически нотарсон бухурен мешавад. ана баъд аз шуста овардан, ҷафидан шпинатура хеле кушоен байноша ба як даст камтар қиинтара. баъд мо ба намак, кунҷут, соевой соус, ин кунҷутни масла, рибни соус дар кор мешад. ба чеснока медозем. баъд камтарак намак медозем. баъд аз он 1-2 қошуқ ба таби дилтон нигоҳ карда соевой соус бидозем. ман ба як даст кор карда истодам, бо ҳамун сабаб шумо ба қошуқ грамм карда дозен хубтар мешуд. масла кунҷутни, як қошуқак рибни соус. ана баъд кунҷута худша. дар Корея кунҷута бирён карда ин хеле ширина кардагиш ҳастай. обычный кунҷут нестай. метавонем обычный кунҷутам бидозем, проблема нестай. ина тамом. ҳамин хел карда бухӯрен мешавад. беҳад маззааш ба маззае. кадоме ки шӯртар мехоҳанд хӯрдан, намакша бисёртар дозем мешавад. фақат хӯрда дида аввал бихӯрем, бичашем, бинем, баъд дозен мешавад. бисмилла. дар Корея аллакай шом шудагӣ, кадоме ки дар рамазон хӯрдестай бигӯям. рост гуфтен, барои он ки дар ҳангшӯй шудагӣ мода. ҳамада барори кор, иштиҳои том.